канализация ҳама қубурҳо маҳкам шуда рафтагиай. Нами ҳар рӯз тоза накунӣ, агар ҳама ҷо зишида меравад. рӯзи соҳиб Бобиев, раиси ин маҳаллаи ноҳияи Рӯдакӣ бо тоза кардани ҷӯи назди бинои истиқоматиаш шурӯъ мешавад. ҳар ҳафта ҳама маҳкам мешавад. Об ки сар додан қубурҳо маҳкам мешавад. ҳама об фақат байни ду доми мо дами байни панҷето ё падезошон дигар гӯдако биромада наметавонанд. ин ҳар ҷангони қатъи халқ. сокинони маҳаллаи Истиқлол, яки ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳар рӯзи худро бо бӯи ғализи ахлод ва дидани ин манзара шурӯъ мекунанд. шабакаи вайрони обу корез зиндагии онҳоро талх кардааст. кӯдако меғалтанд, мемонанд, об ба касали зард, ҳар касалҳо бисёр инҷа ба мебиён вай мекунанд, инқадр тоза мекунанд, вай мекунанд, мерам бо ҳамон хел ин канализация охир. ҳамин дина шаб биромада намешавад хона. Айтай падез гашта хона надромадам, вай попши омада дастам гирифта, баъд пеши мактаб рафта пӯшида рафтем. Ягон шароит нест. ҳар моҳ 3-4 бор ҳамин хел меша. дар маҳал бештар аз 1000 нафар зиндагӣ мекунанд. солҳо аз сабаби корношоян будани қубурҳои ахлодгузар, оби ҳоҷатхонаҳо атрофи ин хонаҳо ҷамъ мешавад. сокинон мегӯянд муроҷиати чандкаратаи онҳо ба масъулин натиҷа надод. ҳама каса муроҷиат кардем, навистем, чанд бор вай кардем, ҳамихе омадан гуфтанд ки ҳамина чораша мебинем, соз мекунем. Лекин не ҳами саҳар ова сар метем, фақат мо ҳами ҳавои тоза тамоман нестай дар хонем, фақат беғарз ҳами ови ҳами очистной тамоман ягон хел бод ҳавои тоза мо намебинем. масъулони ҳукумат ки дар ҷои ҳодиса ҳузур доштанд ба радиои озодӣ гуфтанд аз ин вазъият хабар доранд ва мунтазири тасдиқи нақшаи генералӣ ҳастанд. ин масъала рӯси гап қубурҳо аз даврои шӯравӣ мондагӣ камтар дар ин маҳалла вай шудагӣ, домои нав, домои баландошона бисёр шудагӣ, як 3-4 дом, қубурҳои шӯравӣ майдатар. геймплан бояд ба наздикӣ вай шавад. Тариқи соҳибкоро мо 1 километр ина аз навсозӣ мекунем бо қубурҳои нав замонавӣ. сокинон мегӯянд ҳоло ки фасли сармо аст, бӯи обҳои ғализро фурӯ мешинонанд ва боридани барфу борон онро пок мекунад. дар фасли гармо зиндагӣ дар ин маҳалла тоқатфарсо аст.